Конститутсия шоҳсутун бахтномаи миллат ва тақдирсози имрӯзу фардои давлати Тоҷикистон ва миллати тоҷик маҳсуб меёбад. ҳифз ва риоя кардани он барои ҳар як фард қарзи шаҳрвандӣ аст. ин санади тақдирсоз ҳамчун шаҳодатномаи адолатхоҳӣ, бунёдкорӣ ва ваҳдатталабии Тоҷикистон аст. барои доштани давлати миллӣ мустаҳкам кардани зербинои он иқдом пеш гирифта шуд ки миллати тоҷик конститутсияи худро дошта бошад. хушбахтона 6 ноябри соли 1994 бо тарафдории аксари кулли овозҳо Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шуд. акнун Ҷумҳурии Тоҷикистон тақдири сарнавишти худро аниқу мушаххас дарк намуда ба сохтмони давлати демократию ҳуқуқбунёд тамоми ҳастиашро равона сохта истодааст. Конститутсия ҳамчун санади сарнавиштсоз пайвастани он бо ҷомеаи ҷаҳонӣ ва ҳифзи манфиатҳои миллию давлатӣ, таъмини сулҳу субот ва ҳуқуқу озодиҳои инсон нақши муҳими тарихӣ дорад. инкишофу пешрафти ҷомеа ба хусус давлатҳои рушдёбанда талаб менамояд ки низоми мақомоти ҳокимияти давлатӣ муносибату ҳамкориҳои мутақобилаи онҳо таҳким ёбанд. идоракунии давлатӣ боз ҳам муназзаму мукаммал ва самараноку пурмаҳсул гардад, то ки ҷомеа бо суръат пешрафта сатҳи зиндагии мардум беҳтар шавад, сулҳу ваҳдат ва қонунияту тартиботи ҷамъиятӣ устувор гардад. имсол ба қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон 26 сол пур мешавад. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қонуни олии мамлакат буда нисбат ба дигар қонунҳо бартари пурраи худро дорад. бартарии Конститутсия маънои онро дорад ки агар ягон қонун ба Конститутсия дар хилоф бошад, он арзиши қонунӣ надорад ва дар чунин ҳолат танҳо бояд Конститутсия риоя карда шавад. қобили зикр аст ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби коршиносони байналмилалӣ, яъне аз конститутсияҳои беҳтарин эҳтироф гардааст. ин пеш аз ҳама ишора ба он меёри Конститутсия мебошад ки онҳо зербанди мустаҳками ҷомеа ва давлати демократӣ гузоштаанд. тағйиру иловаҳо ба рушди минбадаи раванди демократикунонии ҳаёти ҷомеа, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва кафолати онҳо мусоидат мекунад. вазъи сиёсӣ, иҷтимоиву иқтисодӣ ва ҳолатҳои дигар дар давлати алоҳида зарурати ворид намудани тағйиру иловаҳоро ба Конститутсия ба вуҷуд меорад ки сабаби асосии он мутобиқ намудани меъёрҳои ин санад ба шароити зиндагии ҷомеа мебошад. дар ҷаҳони муосир ҳар як давлати соҳибихтиёр қонуни асосии Конститутсияи худро дорад. Конститутсия дар баробари парчам, нишон ва суруди миллӣ аз ҷумлаи муқаддасоти милливу давлатӣ маҳсуб мешавад. дар сатҳи Конститутсия инсон ва ҳуқуқу озодиҳои ӯ ҳамчун арзиши олӣ эътироф шудааст ки мавҷудияти ин меъёр баёнгари амалан ба ҷомеаи мутамаддини муосир пайвастани Тоҷикистон мебошад. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон мукаммал ва ҷавобгӯи талабот буда беҳтарин конститутсияи олам эътироф шудааст. аз ин лиҳоз мардуми ин сарзамин ба қадри истиқлолу озодии давлати мустақил, соҳиб ихтиёр, сулҳу субот ва оромиву осудагии ин ҷомеа мерасанд.